одаму либос хонаву палос. дар воқеъ ин мақоли тоҷикона далели он аст ки сару либос дар зиндагии инсоният нақши хеле муҳим дорад. маҳз ба воситаи он кӣ ва ё чӣ гуна шахс будани мо барои атрофиён маълум мегардад. аз ин рӯ барои интихоби дурусту либос на фақат дар зиндагии воқеӣ балки дар экрани синамо низ диққати аввалин дараҷа дода мешавад. дуруд ба кулли шумо бинандаҳои азиз, нашри навбатии барномаи Асрори филмофарӣ аст бо мавзӯи хеле ҷолибу шавқовар, яъне истифодаи сару либос дар филмҳои ватанӣ ва хориҷӣ. айни замон бинандаҳои гиромӣ, дар тани ман ҳамон хилъатест ки онро ҳунарманд ва коргардони маъруфи синамои тоҷик Тоҳир Собиров барои бозидани нақши Шаҳриёр дар филмҳои Боз як шаби Шаҳрзод, Қиссаҳои нави Шаҳрзод ва Охирин шаби Шаҳрзод ба тан намудааст. дар воқеъ либос хеле бо санъати баланд духта шудааст ва вазни гарон ҳам дорад. либоси дигарро мо аз сегонаи Шоҳнома барои шумо пешниҳод мекунем. айни замон дар тани ман ҳамон сару либосе аст ки онро ҳунармандони нақшҳои эпизодӣ, айниқтараш афсарон дар филмҳои достони Рустам ва Сӯроб ва достони Сиёвуш ба тан карданд. либос хеле ҷолиб аст ва аз матои чармӣ омода шудааст. пешниҳоди шумо бинандаҳои гиромӣ сару либоси дигар аз ҳамин силсила, айниқтараш сару либос, Шамшер ва Тоскулои ҳунарманди нақши асосии ин филмҳо Рустами Достон. бубинед ки аз сабти ин филм 5-10 сола сипарӣ гардидааст, аммо то ҳол Шамшер, Тоскуло ва сару либос алалхусус сифати худро гум накарданд. ин сару либосро шумо дар филмҳои достони Рустам ва Сӯроб ва достони Сиёвуш дар тани ҳунарманди Осетияи Шимолӣ Бибо Ватаев мебинед ки дар фарқ аз ровии барнома хеле бузургу азимҷуса буданд. хулас дӯстони азиз, дар ин самт синамои тоҷик ба дастовардҳои хеле зиёд ноил гаштааст. филмофарони мо дар гузашта кӯшиш менамуданд ки ҳар як ҳунарманди филм, чӣ нақшҳои асосӣ ва чӣ нақшҳои эпизодӣ, бо сару либосҳои воқеӣ дар экрани синамо падид оянд. дигар суханро ба дарозо намекашем ва биёед мебинем ки кор дар ин самт дар синамои тоҷик ва умуман кинематографияи ҷаҳон чӣ гуна ба роҳ монда шудааст. барои оне ки филм дар экран ҳар чӣ диданӣ ва воқеӣ ба назар расад, на фақат сценарияи ҷолиб, ҷалби ҳунармандони маъруф, пардозҳои ҳайратовар, тобишҳои компютерӣ, кори хуби наворбардорӣ, нур, мусиқӣ, садогузорӣ ва дигару дигар ҷузъиёт, балки сару либос низ нақши ниҳоят муҳим мебозад. зеро либосҳои қаҳрамонҳои филм дар баробари муайян намудани соли рӯйдоди воқеа ҳамчунин барои кушодани хислату характери персонажҳо мусоидат менамоянд. дар дигар маврид либос ба ҳунарманд имконият медиҳад ки худро дар пӯсти қаҳрамонаш тасаввур намуда образи базимадоштаашро сарбаландона иҷро намояд. баъзан либосҳо ҷузъиёт ё худ асрореро дар худ нигоҳ медоранд ки бинанда танҳо баъди тамошои такрор ба такрори филм метавонад онҳоро дарк намояд. коршиносон бар он назаранд ки дар ин самт кор нисбат ба филмҳои муосир бо филмҳои таърихӣ душвортар аст, зеро тарроҳонро лозим меояд дар баробари шакли духти либос ҳамчунин матоъҳои қадимаро ҷустуҷӯ ва интихоб намоянд. дар филмҳои муосир низ интихоби либос он қадар сода ва осон нест. тарроҳони ин гуна филмҳо дар бештари маврид кӯшиш мекунанд ки сару либоси аз мадди назар дурмонда вале хеле шинаму зеборо барои ҳунармандон пайдо намоянд, албатта мувофиқ ба образ. яъне либосҳои муд ва бренди бозор ҳеҷ гоҳ ба филм роҳ намеёбанд, зеро бояд шаҳрвандон дар зиндагии воқеӣ ба сару либоси ҳунармандони филм дастрасӣ надошта бошанд. дар акси ҳол филм мавқеи худро аз даст медиҳад. барои ҳамин сару либоси актёрҳо дар тани ягон шаҳрванди дунё дида намешавад. албатта агар пас аз маъруф шудани филм либосҳои он ба муд ворид нашавад, зеро мо борҳо шоҳид шудаем ки сару либос, пойафзол ва ашёву олоти аксар филмҳо пас аз маҳбубияти умумӣ ба даст овардан зуд дар бозору мағозаҳо ба фурӯш бароварда мешаванд. пешниҳоди шумо намунаи чанде аз ин филмҳо. Подсветники.
соли 2020 филме бо номи ҷанобон дар коргардонии Гай Ричи рӯйнавор омад, ки на танҳо бо хати сюжет ҷолиб ва саҳнаҳои размии ҳайратовар, балки бо сару либоси варзишиаш, ки махсус барои қаҳрамонҳои филм духта шуда буданд, зуд ба дили мардум, алалхусус ҷавонон роҳ ёфт. пас аз баромадани филм рӯи пардаи кинотолорҳо, дарҳол дар мағозаҳои интернетӣ нусхаи сару либоси ҳунарманди асосии филм Колин Фаррелл ва дастаи ӯ ба фурӯш бароварда шуданд. Не дай бог это уже в сети. Это суперхит, тренер. Мы в топе. Межгалактическом. Что я натворил? Оставил детей одних без присмотра. кӯлоҳдорони хашмин силсила филми мазкур соли 2013 бо ҳунарнамои Килиан Мёрфи рӯйнавор омада, ҳунармандони асосии он бо шиму костюм, кӯлоҳ ва болопӯшое, ки дар гузашта ҷавонони бритониё бештар ба бар мекарданд, дар экран падид омаданд. ин образҳо ва салиқаи ҳунармандон то ҳадде ба бинандаҳо писанд омад, ки аксар ҷавонони завқманд аз гӯшаю канори дунё ба тақлиди либоспӯшии онҳо шурӯъ намуданд ва то имрӯз идома дорад. ҳатто дар тоҷикистони мо низ пӯшидани ин гуна сару либос ба муд ворид шуд ва бештар ҷавонон дар тӯи хурсандиҳо онҳоро ба тан мекунанд. мунаққидон ба сару либоси филм баҳои баланд дода, офаридаи мазкур дар номинатсияи беҳтарин тароҳи либос ба гирифтани ҷоизаи Оскар ҳам мушарраф гардидааст. Что, братья Ли, над моим братом смеетесь? Да? А? Томми! Томми! Я задал вопрос. Томми, перестань, это шутка. Забирай своих братьев и езжай на ярмарку, пока они тут войну не начали. лоиҳаи навбатие, ки дар ин самт инқилоби бузург ба миён овард, силсила филми Марвориди дарбор мебошад, ки пас аз тарҷума ва пахши он бо забони тоҷикӣ тавассути телевизиони Сафина ҳаводорони зиёдеро дар Тоҷикистон ба ҳам овард. силсила филм то ҳадде маъруф гардид, ки дар бозорҳои кишвар матоъҳои гуногун, пойафзол ва як нав борхалта бо номи қаҳрамони асосии филм, яъне Тангем, ба фурӯш баромаданд. ҳатто дар хатсайрҳои кишвар тамғаи автомобиле бо номи Тангем ба фаъолият шурӯъ намуд ва то имрӯз бо онҳо ҷо вохӯрдан мумкин аст. дар ин самт филмҳои тасвирӣ низ хеле муваффақанд, ки мисоли аз онҳо Ҳоло Ист, Маша ва Хирс ва Том ва Ҷерри мебошанд. хусусан пас аз баромади филми тасвирии Ҳоло Ист солҳои 70-уми асри гузашта, лухтакчаҳои қаҳрамонҳои асосии он, Харгӯш ва Гург, ба фурӯш баромада серхаридортарин лухтакҳо ба ҳисоб мерафтанд. ҳамчунин филми тасвирии Маша ва Хирс низ дар ин самт ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. то кунун бозичаҳо ва шириниҳои гуногун дар бозорҳои кишвар бо борҷомаҳои Маша ва Хирс ба фурӯш гузошта шудаанд. акбарро зинда ба танури тафсон андозед. амирам аз хуни бегуноҳон тарсид, чун теғ ба даст орӣ мардум натвон кушт. дар пеши худованд бадӣ нест фаромӯш. бояд гуфт, ки синамо бузургтарин шохаи санъат ба ҳисоб рафта дар тарғиб ва ташвиқи идеологияи миллат саҳми назаррас мегузорад. аз ин рӯ синамогарон кӯшиш менамоянд, ки ба воситаи филмҳо фарҳанг, расму оин ва ҳунару анъанаҳои хешро ба намоиш гузоранд. дар ин самт синамогарони мо низ ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гаштаанд. намунаи олии сару либосро метавон дар маъруфтарин филмҳои сесоли тоҷик филм аз қабили Қисмати шоир, Ситораи дар тирашаб, чоргонаи филмҳо аз рӯи шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ, яъне Кӯваи оҳангар, достони Рустам ва Суҳроб ва достони Сиёвуш, силсила филмҳо дар асоси афсонаи 1001 шаб,
филмҳои ҳунарии хати парвоз, саргузашти муки кӯчак ва дигар офаридаҳо шоҳид гашт, ки ҳамагӣ бо матоъҳои воқеӣ аз ҷониби тарроҳони касбӣ ватанию хориҷӣ бо сабку услуби хос духта шуданд. дар ҳамаи ин филмҳо либос ҷузъи муҳим арзёбӣ мегардад ва ба воситаи беҳтарин намунаҳои онҳо филмофарони мо тавонистанд фарҳанги бои тоҷиконаро тавассути офаридаҳояшон ба бинандаи дохилу хориҷ муаррифӣ намоянд. намунаи олии ин сару либос имрӯз дар шуъбаи либосҳои муассисаи давлатии тоҷикфилм маҳфуз аст, ки далели равшани ин гуфтаҳост. пешниҳоди шумо сару либос аз филми қиссаҳои нави шаҳрзод, ки онро шодравон тоҳир собиров ба тан намудааст. тарроҳон дар духти ин либос ба хурдтарин ҷузъиёт диққати ҷиддӣ доданд. ин аст, ки то ҳол он шакл ва сифати шоҳонаи худро гум накардааст. ин бошад сару либоси рустами достон аст ва тавре дар боло гуфтем онро ҳунарманд Бимболат Батаев дар сегонаи филмҳои шоҳнома ба тан намудааст. либос аз матои чармии табиӣ хеле касбӣ ва моҳирона омода гардидааст. кор дар ин самт то ҳадде ҷиддӣ буд, ки ҳатто барои ҳунармандони эпизодӣ низ сару либосҳои махсус духта мешуд. далели ин гуфтаҳо ана ин намунаи либоси афсарон аз филмҳои достони Рустам ва Суҳроб аст, ки шумораашон дар филм то ба 2000 адад мерасад. анъанаи интихоби дурусти сару либосро то имрӯз синамогарони мо идома дода кӯшиш мекунанд дар офаридаҳояшон сару либоси махсус духташударо истифода намоянд ё аз ганҷури либосҳои тоҷикфилм истифода баранд. филмофарӣ кори дастаҷамъист. дар баъзе филмҳо аз 200 то 400 нафар заҳмат мекашанд, аммо билохира маҳбубиятро кӣ ба даст меорад? албатта иҷрокунандагони нақшҳои асосӣ ва ё худи коргардон. лекин заҳмати идея аз нафарон, аз ҷумла тарроҳи сару либос норавшан боқӣ мемонад. лекин хушбахтона на барои ҳама. заҳмати арзандаи тарроҳон аз ҷониби киноакадемияи санъати амрико бо баландтарин унвони синамоӣ, яъне ҷоизаи Оскар қадрдонӣ карда мешавад. дар идомаи барнома дӯстони азиз, мо аз филмҳои барои шумо маълумот медиҳем, ки дар номинатсияи беҳтарин тарроҳи сару либос ба гирифтани ҷоизаи Оскар мушарраф гардиданд ва ё арзанда буданд, ки ин ҷоизаро ба даст доранд. аксари ҳунармандони ин соҳа либосро пӯсти дуввуми ҳунарманд ном мебаранд, зеро дар бисёр ҳолат маҳз либос хислату характери қаҳрамон ва чӣ гуна персонаж будани онро ба бинанда муаррифӣ менамояд. ин нуқтаро ба хубӣ метавон дар филми ҷонварони тахайюлии коргардони бритониёи Дэвид Йейтс мушоҳида кард. тибқи хати сюжа рафти воқеаҳои филм соли 1926 дар шаҳри Нью-Йорк сурат мегиранд. аз ин рӯ филмофаронро лозим омад қисми аз ин шаҳрро ба таври воқеӣ бунёд намоянд. аммо нишон додани Нью-Йорки соли 1926 бо ин ҳама ҳанӯз анҷоми кор набуд. барои оне ки ҳақиқатан ҳам бинандаҳо ба соли рӯйдоди воқеа бовар кунанд, лозим омад сару либоси ҳунармандон низ мутобиқ ба ҳамон давру замон бошад. барои ин тарроҳи либос барандаи чоркаратаи ҷоизаи Оскар Колин Эдвуд даъват гардид. бо шарофати қобилияти фавқулода ва тахайюли бой, Колин тавонист якҷо бо дастаи худ зиёда аз 7000 ҷуфт сару либос омода намояд, ки қисми бештарашонро либосҳои зимистона ташкил медоданд, зеро мувофиқи қисса воқеаҳо дар фасли сармо сурат мегиранд. ҳамин ҷо бояд зикр кард, ки маҳз бо шарофати заҳмату талоши Колин Эдвуд филми мазкур дар номинатсияи беҳтарин тарроҳи костюм ба гирифтани ҷоизаи Оскар мушарраф гардид. ман то кунун чунин анбӯҳи одамонро дар сабти филмҳо надида будам. ҳар рӯз мо ба 600 нафар либос мепӯшонем. дар ин шаҳр кормандони бонк, истиқоматкунандагони оддӣ, савдогарон ва умуман нафарони касбу кори гуногун хеле зиёданд. барои иштибоҳ накардан ва сари вақт айнан ҳамон либосро ба ҳунарманд пӯшонидан хеле диққат медодем. ҳоло моҳи август аст, аммо тибқи филмнома ҳаво сард аст. аз ин хотир ҳама бояд либоси гарм мепӯшиданд, шуруъ аз болопӯш то кулоҳу гарданбанд. мо ҳунармандони зиёде дорем, ки ҳамаашон либосҳои гуногунро ба бар мекунанд. барои ҳамин бояд то оғози наворбардорӣ ҳамаашонро омода намоем ва аҳамият бидиҳем, ки ягон ҷузъиёти замонавӣ дар тани онҳо намоён набошад.
мебошад, зеро баъзан онҳо фаромӯш мекунанд ки соатҳояшонро аз дасташон бигиранд. анбӯҳи одамон ҷузъе аз ин қисса аст. онҳо барои сохтани фазо ба ҳунармандони асосӣ хизмат мерасонанд. ҳарчанд ки инро қабул намекунед, аммо ин кор кардан ҳам нашояд. ин беҳтарин раванди духти либосҳост, зеро баъзан вақт нисбат ба ҳунармандони асосӣ дида, ба ҳунармандони саҳнаҳои умумӣ либосҳои беҳтару хубтар мепӯшонидем. худи коргардони филм Дэвид Йейтс аз дидани чунин либосҳо ба ҳайрат омада буд, зеро дар симои зоҳирӣ ҳар як ҳунарманд метавон Ню-Йорки солҳои аввали асри гузаштаро ба хубӣ мушоҳида кард. Колин Эдвудро лозим омад барои ин қисмати филм либосҳои тамоман дигар хел омода намояд. хусусан ба тарҳи духти кӯлоҳҳои занона аҳамияти аввалин дараҷа дода мешуд, зеро онҳо бозгӯи фазои сеҳрнок дар филм мебошанд. мо саҳнае доштем ки дар дохили бино сабт гардид ва дар он ҳама ашрофзодаҳо иштирок мекарданд. фикр мекунам дар навбардории ин порча наздики 200 ҳунармандро ба кор бурданд. ҳамаи онҳо бо либосҳое буданд ки рангҳои аҷиб доштанд. аз ранг ва тарҳи духти либосҳояшон метавон пай бурд ки гӯё сеҳргарон аз Венгрия, Монголия, Россия, Таиланд, Ирландия ва Покистон дар ин машварат ба ҳам омаданд. ин раванд дар баробари мушкил будан ҳамчунин хеле шавқовар буд, зеро ман аз ҳар гӯшаю канори олам либосҳои қадимаи мардуми таҳҷоиро харидорӣ карда бо ворид намудани ҷузъиёти гуногун онҳоро ба либосҳои афсонавӣ табдил додам. дилхоҳ ҳунарманди саҳнаҳои умумӣ бо ин гуна костюм метавонист нақши асосиро иҷро намояд. онҳо хеле ҷолиб ҳастанд. ҳамашон гуногун буданд, яке ба дигаре ҳеҷ монандӣ надошт. ман то кунун бо тарроҳе чун Колин Эдвуд кор накардаам. ӯ дар рафти либоспӯшии ҳар як ҳунарманди саҳнаҳои умумӣ иштирок мекард. ҳар яки онҳоро пеш аз сабт аз назар мегузаронид. рӯзи сабти ин саҳна ман хеле шод будам, зеро он ҷо одамҳои зиёде бо либосҳои ҳархела қарор доштанд. пеш аз ҳама тарҳи либосҳои ин саҳна худи маро ба ҳайрат меовард. намунаи олии сару либоси дигарро метавон дар филми ҳунарии шоҳзодаи Форс мушоҳида кард. филми мазкур соли 2010 дар коргардонии Майк Ньюел бо ҳунарнамои Ҷек Джилленхол рӯйнавор омада, қисми зиёди саҳнаҳои он дар яке аз биёбонҳои Марокаш наворбардорӣ шуданд. дар макони асосии сабт ду анбори калон сохта шуд ки яке барои омода намудани сару либос ва дигаре ашёву олотҳои ҷангӣ пешбинӣ гардиданд. сабт дар биёбон барои таҳиягарон, хусусан ҳунармандон, хеле мушкил буд, зеро қисми зиёди онҳо бо сару либоси вазнин ва ғафс ҳунарнамоӣ мекарданд. дар филм ҳама образҳо шурӯъ аз ҳиндуҳои африқоӣ, будиҳои чинӣ, афсарони хушлибос ва ашрофону тоҷирон бо сару либосҳои махсуси худ дар экран падид меоянд. тарроҳи либос аз Англия Пенни Роуз донандаи хуби қиссаҳои тарихӣ буд ва ӯ ба ҳар як ҷузъиёти сару либос диққати аввалин дараҷа медод, шурӯъ аз кӯлоҳ то ҷавшану силоҳ. Пенни Роуз 7000 адад костюмҳои гуногун барои ин филм омода намуд ва рекорди худро низ дар таърихи фаъолияташ бо ҳамин нишондод муҳр зад. яке аз омилҳои муваффақ баромадани ин филм дар духти сару либоси ҳунармандони он аз матоъҳои қадимӣ унвон мешавад. барои ба ин мақсад расидан Пенни Роуз навъҳои гуногуни матоъҳоро аз мардуми таҳҷоӣ харидорӣ намуд. баъзан вақт ҳайрон мешавӣ ки аксар одамон омодаанд барои харидорӣ намудани либоси аслии ҳунарманди ин ва ё он филм маблағи хеле зиёдро масраф намоянд. инро метавон як шуғли писандидаи сарватмандон низ арзёбӣ кард.
дигараш маълум нест ки ӯ бо ин либос чӣ кор мекунад, онро ба тан менамояд ва ё ин ки ба намоиш мегузорад. аммо барои ӯ ҳаминаш кофист ки либоси ким кадом ҳунарманди асосӣ ин ва ё он филмро дорад. дӯстони азиз, дар идомаи барнома мо атрофи сару либосе бароятон маълумот медиҳем ки бо маблағҳои ҳангуфт харида ва ё фурӯхта шуданд. аҷиб, ҳамин тавр не? Бидеҳтон дар идомаи барнома бибинем ки асли қисса чӣ аст. пӯстини Брюс Ли $77,000. ин пӯстинро ҳунарманди маъруф Брюс Ли соли 1973 дар сабти филми Бозии марг ба тан намуда буд. аммо наворбардории филм бинобар марги ӯ дар ҳамон сол нотамом боқӣ монд. пӯстини мазкур соли 2011 дар Гонконг ба музояда гузошта шуд ва аз ҷониби коллексионери амрикоӣ бо маблағи $77,000 харидорӣ гардид. куртаи Барбара Стрейзенд $55,000. пироҳани тиллоии сароянда амрикои Барбара Стрейзанд ки ҳунарпеша онро дар филми мусиқавии Hello Dolly ба тан намуда буд соли 1968 бо маблағи $8,000 омода гардидааст ки бо қимати имрӯза $55,000 ташкил медиҳад. куртаи мазкур 20 килограмм вазн дошта бо риштаи тиллоӣ омода гардидааст. ҳамчунин барои ороиши он аз кристалли гаронбаҳои Сваровск истифода намуданд. таҳиягарон бинобар вазнини курта тарс доштанд ки шояд Барбара амалҳои арғуштии худро анҷом дода натавонад. аммо ҳамааш баръакси гуфтаҳои боло сурат гирифт. сароянда ин рисолати худро сарбаландона иҷро намуд. ё шояд куртаи гаронарзиш ба ӯ қувваи дигар мебахшид. пироҳани Мерлин Монро $350,000. новобаста ба он ки пироҳани гулоби ранги ҳунарпешаи маъруфи амрикоӣ Мерлин Монро бо қимати $150,000 ба музояда гузошта шуд, аммо $350,000 ба фурӯш рафт. ин курта аз ҷониби тарроҳ Уильям Травел таҳризӣ гардид ки мавсуф то ин лоиҳа дар 8 филми дигар масъулияти бузурги тарроҳиро бар уҳда дошт ва дар ин самт ҷоизаи Оскарро низ ба даст оварда буд. бояд гуфт ки ҳунарпеша ин пироҳанро дар филми Мардон маламуёнро меписанданд ба тан намудааст. пас аз рӯи экран баромадани нофарида пироҳани мазкур дар байни ҷавондухтарон машҳур гардид ва ба либоси дӯстдоштаи онҳо табдил ёфт. $1,300,000 барои либосҳои филми Садои мусиқиҳо. филми мазкур соли 1965 рӯйнавор омада давоми 5 сол қиматтарин филми ҷаҳон ба ҳисоб мерафт. бо вуҷуди оне ки сару либос барои ҳунармандони асосии ин филм аз матоъҳои оддии абрешимӣ духта шуданд, аммо то кунун тарҳ ва намуди онҳо мисли суруди До-Ре-Ми маъруфанд. тарроҳ Дороти Дженкинс ҳатто барои духти ин либосҳо ба ҷоизаи Оскар қадрдонӣ гардид. ҳарчанд пироҳан бо арзиши $3.7 миллион аз филми Хонуми зебои ман. пироҳан ва кӯлоҳе ки ҳунарпешаи асосии ин филм Одри Хепбёрн ба тан намудааст дар як музояда бо маблағи боварнокарданӣ яъне $3,700,000 фурӯхта шуданд. пироҳани мазкур дар шакли сиёҳу сафед бо истифода аз турҳои гуногун аз ҷониби тарроҳ Сесил Битон омода гардидааст ки пас аз баромади филм мавсуф сазовори ҷоизаи Оскар гардид. маврид ба зикр аст ки пироҳани мазкурро ҳунарпеша ва сароянда Деби Рейнолдс ки дар маҷмӯъ 3,500 сару либосро бо умеди кушодани осорхона гирдоварӣ менамояд харидорӣ намудааст. аммо ҳайратовар он аст ки ҳатто ин либос гаронарзиштарин ба ҳисоб намеравад. аз ҳама пироҳани қимат дар ҷаҳон пираҳани Мерлин Монро ба ҳисоб меравад ки соли 2011 дар як музояда дар Лос-Анҷелес бо қимати $5.6 миллион боз ҳам аз ҷониби Деби Рейнолдс харидорӣ гардид. ин пироҳанро ҳунарпеша дар филми Хориши соли 7 ба тан намудааст.
бо таҳқиқи ин мавзӯъ ҳамаи мову шумо шоҳид гаштем ки дар баробари дигар ҷузъиёти филмофарӣ либос ҳам нақши ниҳоят муҳим доштааст. дар ин бора метавон садҳо ҳазор филмро мисол овард, аммо мо дар ҳамин ҷо се нуқта мегузорем, яъне агар имконият даст дод ҳатман ба ин мавзӯъ дар ягон нашри дигар бармегардем. инҷо дӯстони азиз, барномаи мо ба анҷом расид ва ёдовар мешавем ки имрӯз дар ин нашри барнома атрофи истифодаи сару либос дар филмҳои ватанию хориҷӣ барои шумо маълумот додем. то дидори баъдӣ, сарбаланд бошед.